шок бовар кунед духтаро шок ин нархе ки ҳози фемили пешниҳод кардагиай ягон ҷода нестай. Шумо медонед ки намино ҳамаш туркияй бо 3 моҳи дига қарсон метиҳам бефоиз корти саломкатӣ бо майли ҳама кофточкаҳои турецки тамошобино куртаҳои туркӣ аз 65 сомон сар меша. бовар мекунед ина мехай туркиёй аз синфи 1 то синфи 11 аз 65 сомон сар мешава нархаш. костюму бруку мисол бо ону жилетка тройкошайку ина дидестен ай 345 сомон туркиш сар мешава. духтаро мағозаи фемили аксияи ганда зур кардагиай тамошобино диден биёен ина бинен ху чӣ қадар интихоб зиёдай. мана бинен ҳама цветош ҳастай тёмнасини тёмнасини мисол чанд намуд дора диден сиёҳ сери мақсад любой намудаш арзон шидагиай биёен бо нархи дастрас. арзон не духтаро арзон шидагӣ нестай худаш арзонай худ чон пешниҳод мекунанд анамхе нархҳои дастрас. мана марҳамат нархҳои беҳтарин биёен аз фемили харидорӣ кунед. ҳозир ман суроғҳои мағозаҳои фемилира гап мезанам. 3 мағозаи калонай ҳами ҳар 3 мағозаҳои фемили дам инами аксиё инами насиҳатӣ мақсад инами қарсӣ ҳастай. хулоса гӯш кунед дӯстони азиз. якташ маркаи савдои гулдастадай дуи мошонада дуи мағозашон рӯ ба рӯи Милана мода 84 микрорайон сеюм мағозашон бошад. медонен дар рӯ ба рӯи ваяй донишгоҳи аграрӣ ба осонӣ пайдошон мекунен. мана нигоҳ кунед духтаракодам интихоб зиёдай писаракодам беҳад интихоб зиёд омадагай. биёен бинен харидорӣ кунен. хабар тамошобинони азиз мағозаи фемили ярмаркаи мактабии худро кушода эълон кард. дӯстони азиз бовар мекунен ина марҳамат касе ҳозир маошаш нагзашта ё ки ҳозир имконият надора харид кунад сар формаи мактабӣ лекин мактаб омадастай марҳамат мағозаи фемили бефоиз бо корти салом шумода то 3 моҳа бефоиз мисол қарз метиҳа насиҳа метиҳа. ина биёин сар формаи мактабира качествои зура бо нархи дастрас бефоиз насиҳа бигирен қарз бигирен яъне аз мағозаҳои фемили ҳам духтарона ҳам писарона ино ҳамаш турецкияна ҳамаш туркиян духтаро охир нархоша мефаҳмен ку шок мешавен. нархе ки иё мондагиам бо бефоиз мисол қарз метиҳан бовар кунен ягон ҷодаи хеле имконият нестай. ҳам барои духтаракотон ҳам барои писаракотон нигоҳ кунен интихоба бинен ҳамаш турецки тозаяй. дӯстони азиз мағозаҳои фемили 3 таяй мисол дар шаҳри душанбе 3 мағозаи фемили фаъолият мекунад. ҳами ҳар 3 мағозадам инами боро ҳастай ҳар сешдам мисол вай мекунанд қарз метиҳанд. мана бо дили пур рафта харидорӣ кунен. якмаш маркаи савдои гулдаста дуюмаш ёнадаяй дуюмаш рӯ барои Милана модадай тамошобино 84 микрорайонда ва сеюм мағозаи фемили бошад дар рӯ ба рӯи донишгоҳи аграрияй. мана чизе дар корай барои фарзандотон барен ина бинен харидорӣ кунен. духтаро ҷои арзонша ёфтам чӣ хеле медонед мағозаи фемили ҳама вақт арзон мефурӯшад. нигоҳ кунед сарафанои турецки оригинал омадай аз синфи 1 то синфи 11 ҳозир дар бораш камакак маълумот метим. духтаро нигоҳ кунед турецки тоза ин брендое ки ҳозир ҳами фирмора ки овардагиай фемили ай 300 сомон кам нестай. ҳозир иҷада боша аз синфи 1 то синфи 4 255 сомон ай бовар мекунен 255 сомон марҳамат серишам астай сиёшам астай тёмнасинишам астай 255 сомон ай. мана нигоҳ кунен бренди аладинай мана бренди аладинай ҳамо хушрӯяй ки мисол на катушки мезана на ягон чи мешава шута кӯдакотон мепӯшанд роҳат карда. ҳами туркиёрам аҳамиятен баъзеош катушки дарав мезананд. ина качествои нағз дар кортон боша ҳам арзон ҳам хушрӯ барои ки ино гуфти гапо ки дасти якум ай бора хичон мебиёранд ҳама вақт фемилида качествени бора ҷудо карда мебиёранд. хулоса гӯш кунед аз синфи 5 сар карда то синфи 11 сарафанои дароз қалта любой намудаш ина моделои нав ҳамаш 299 сомонӣ 380 400 не 299 сомон бовар мекунен. калташам астай дарозшам астай тамоми намудаш мана барои шумо пешниҳод кардагиам. ҳама намудша омада бинен кӯдакотона пӯшонед харидорӣ кунед. омада наметонен нависен барои доставка качон гап занед. 3 мағозаи калони фемили дар шаҳри душанбе фаъолият дора ки ҳамаш дай нами скидкаҳо рафтеста бо майли ҳама гапи муҳима нагуфтумтона духтаро касе ки қарз гирифтания ё қарза метиҳам бо корти салом то 3 моҳа бефоиз қарза метиҳантона. ина марҳамат духтаро инами 299 сумаша бигирен як сарафана мегирен турецки гуфти гапо 3 моҳ сатсми метиҳен тамом қарзтон буд мешава. хулас мағозаҳои фемили якташ дар маркази савдои гулдаста дуюмош ёнадаяй
як тай дигараш духтаро рӯ ба рӯи Милана мода 84 микрорайон даяй ана сеюмуш боша рӯ ба рӯи селхоз институт даяй мана марама дӯстони азиз биёен ира бинен ҳам барои кӯдакако мисол размерои майда ҳам калоно ҳам кофточка ҳам сарафан любой чӣ омадагай бо юбкаошон ана меген ҳамаи борошон духтаро бинен ҳамаи борошон турецки тозаяй мана касе ки фақат туркӣ мегира не юбко ваёшам асайдем брюкошонам касе турецки тоза мегира ина биёен бо дили пур харидорӣ кунен аз фэмили хоҳиши зиёди шумо мағозаи фэмили омадагаем тамошобино медонам ки аллакай подписчикои ма беҳад дӯст доштаган ин мағозара барое ки борои оригинали хушрӯ доранд тамошобино баъд нархошон дастрасай нигоҳ кунен борошон необычняй аҳамиятенда эксклюзивни сумкои фасон аз 99 сомон сар меша бовар мекунен аз 99 сомоне ҳам духтарона ҳам писарона мана марамад аз 99 сомон сумкои мактабӣ овардаган беҳтарин интихобай бовар кунен качествоошонда гап нестай мана необычни хушрӯбоҳози бисёри борора бировардагӣ нестанд духтаро ҳамин рӯз боршон омад ҳамин рӯз ма омада шумода дарава как навор кардастам ки успед кунен инамха борои воимаи фасони хушрӯра омада бо нархи дастрас аз мағозаи фэмили харидорӣ кунен аз мағозаҳои фэмили чӣ хеле медонен фэмили 3 мағоза дорад дар шаҳри душанбе якташ дар маркази савдои гулдаста дуюмошона даяй дуюмуш дар 84 микрорайон рӯ ба рӯи Милана мода дай сеюмуш бошад рӯ ба рӯи донишгоҳи аграрӣ дай тамошобино марамат мағозаҳои фэмили ҳамаи шуморо интизора иҷода на танҳо сумкаву дигар балки тамоми намуди мисол сару либос барои фарзандои шумо овардагианд духтаро ҳам барои духтарако ҳам барои писарако биёен нағз духтаро нигоҳ кунен фэмилида бори нав омадай нигоҳ кунен анамхе кофтичкои мактаби турецки тоза бовар кунен исол айдусад чанд поён ест леки фэмилида 150 сомон аз 150 сомон сар мешава аз ами синфи 1 то синфи 11 ҳастай марамат иҷада нархҳо гуногуна мисол 150 сома дора 160 сомона дора хулоси намхе нархҳо рафтагиай мана аз ҳами як синфи 1 хон то синфи 11 анами хел кофтичкои фасони туркира метонен омада аз фэмили харидорӣ кунен духтаро чӣ хеле медонен фэмили 3 мағоза дора бо хубӣ иҷа медонен дар чиай шумода бо корти алиф 3 моҳа бефоиз вая метиҳад насиҳа метиҳад қарза метиҳанд ина марҳамат метонен биёен сар формаи кӯдакотона ҳам турецки ҳам оригинала мисол биёен бо нархи дастрас ҳам харидорӣ кунен бефоиз ҳам қарз бигирен агар ки мисол пултон нараса ина метонен насиҳа бигирен духтаро нигоҳ кунен охи то синфи 11 ҳастай моделош ҳамаш 2026 турецки тозаҳояй кадомеш дар корайтона духтаро мағозаҳои фэмили 3 таяй дар ами шаҳри душанбе инами скидкое ки ман гуфтастам ҳамаи ҳамин мағозаҳошон да ҳастай сарафанам диден юбкаям двойкаям мақсад любой чӣ овардагиан турецки тозаяй якумшон дар маркази савдои гулдаста дуюмошона дай дуюм мағозаи фэмили дар 84 микрорайон тамошобинони азиз марамат рӯ ба рӯи Милана мода дай сеюм мағозашон бошад рӯ ба рӯи донишгоҳи аграрӣ дай мана чизе мегирен иқшойхиё диден а духтаро турецки тозора хайна касе гирифтагиа худаш медона ки исол айдусад боло гуфтестиян ина марамат фэмилида 150 сомон барое ки бора хичон мебиёранд нархҳои ино дастрасай ҳама вақт бо сифатошон брендое ки нами кофтичкоро овардаган брендошона бинен охи чихе брендои машҳурай чихе качествои зурай афзоли мактабӣ аз синфи 1 то синфи 11 дӯстони азиз марамат барои писаракотон биёен харидорӣ кунен аз фэмили аз 179 сомон нархош сар мешава мана марҳамат ҳозир ман шумода нишон метиҳам бинен чӣ қадар интихоб зиёдай нархи мисол айҳамаваеш аз 179 сомон сар мешава ира бинен ишаишда хушрӯай качествоошон беҳтаринай ина бовар кунен духтаро биёен бо аз наздик хитон бинен костюми брук мисол курта ми чизе мегирен бо дили пур омада аз фэмили я бо нархошона биненда раҳмат меген бо майли ҳама тамошобино гуфтум ку бо ино қарза метиҳанд бефоиз то 3 моҳа шумо метонен насиҳаам бигирен корти саломкатӣ мана диден духтарако интихоба диден чихе бисёрай хулас мағозаҳои фэмили 3 тая дар ами шаҳри душанбе ҳами ҳар 3 мағоза даям ҳами скидкоҳо рафтестай биёен тамошо кунен нигоҳ кунен якташ дар маркази савдои гулдаста дуюмошона даяй дуюмуш бошад дар медонен ки ҷояй рӯ ба рӯи Милана мода 84 микрорайонай сеюм мағозаш бошад духтарако рӯ ба рӯи селхози институт марҳамат ба осонӣ пайдошон мекунен инами хе гуфти гапо хости дилтона иҷа меёбен иҷа брукушам бидая
брукои ҷудогона, киртои ҷудогона. Хулас касе ки костюм брукои хеле намехоҳад, мана турецки тоза ҳам кирта, ҳам брукои оригиналшам ҳастай. Аз синфи 1 то синфи 11. Се расветка. Сиё чомнасини, чомнасери мақсад. Ира бинед, нархошон чӣ хел боша брукотона? Ай, 130 сомон ами размери калон. Хай нигоҳ кунед, турецки тозае. Иҷада киртоошона гуфтем аз 65 сомон сар мешава. Дар ҳақиқат ҳам арзон кардагианд. Духтаро як бор биёин.